муовини сарвазири Туркманистон оид ба фарҳанг ва васоити ахбори омма Меҳриҷемал Мамедова дар ҷаласаи ҳукумат рӯзи 20 август қарор дар бораи тасдиқи низомномаи танзими давлатӣ расонидани хизматрасонии фарҳангӣ дар тӯйҳо ва дигар ҷашнҳои кишварро пешниҳод кард. Дар ин бора хабаргузори давлати иттилоотии Туркманистон хабар дод. Дар нашрияи алоҳида хабаргузори давлати иттилоотии Туркманистон менависад, ки ин ҳуҷҷат бо мақсади нигоҳ доштани вижагии фарҳанг ва санъати чандинасраи миллӣ, анъана ва урфу одат, танзими давлатии хизматрасонии фарҳангӣ дар Туркманистон дар тӯю маъракаҳои дигар аз ҷониби овозхонҳо, навозандагон, рақосон, ходимони пешбар ва дигар ходимони санъат ва гурӯҳҳои эҷодӣ таҳия шудааст, то ин ки назорати дуруст аз болои сифати ин хидматҳо ба амал ояд. Президент Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов санадеро имзо карда, аҳамияти беҳтар кардани кори хизматрасонӣ бо сифати фарҳангӣ ба мардуми туркман ва тавсеаи доираи онҳоро тибқи талаботи замони муосир қайд кард, менависад Хроника Туркменистана. бояд қайд кард, ки ин гуна танзими ҳаёти хусусии туркманҳо кайҳо боз боиси тааҷҷубовар нест. Масалан, дар моҳи январи соли 2018 ба туркманҳо рондани мошинҳои рангаш сиёҳро манъ карданд ва дар моҳи майи ҳамон сол ба онҳо фармон доданд, ки танҳо аз мошинҳои рангаш сафед истифода кунанд. дар моҳи феврали соли 2020 ба кормандони муассисаҳо ва корхонаҳои давлатии вилояти Лебаб аз 40 сола боло мӯйҳои худро сиёҳ ва ҳатто бештар ранг кардан манъ карда шуд. ба онҳое ки ранги мӯи табиияшон бо синну сол сиёҳ боқӣ мондааст, фармон дода шуда буд, ки ба ранги хокистарӣ ранг намоянд.